самбои ТВ Екатеринбург тамоми модарони азизро бо рӯзи 8 март рӯзи модарон аст табрик гуфта ба онҳо тамоми хушиҳои зиндагиро орзу дорам. Аз ҳама хуб орзу дорам ки фарзандони онҳо ҳар рӯз ба онҳо занг зананд. Лаббай, салом алейкум. Ҳамин 8 март чӣ рӯз ай? Алло. Рӯзи модарон? Рӯзи озодии заноне? Рӯзи модарон ай? Раҳмат кунад гузаштагонта, раҳмат кунад. Модарони азиз, тамоми модарони рӯи ҷаҳонро ба ин рӯзи 8 март табрик гуфта ва гуфтаниам ки бигзор ҳамавақт фарзандои шумо дар рӯзҳои хуш дар ёди шумо бошад. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед. Модарои азиз, умратон аз 1000 ҳам зиёд бошад. Рӯятон, чеҳраатон ҳамавақт хушу хурсанд бошад. Бигзор ҳамавақт фарзандони шумо барои шумо аз мулкҳои рӯи ҷаҳон имина Россия ан хеле пул рӯйтон. Саломат бошед. Ин видеоро поделиться кунед ки модарои шумо бубинанд. Ман тамоми модаронро дар ин рӯз табрик гуфта барояшон хушию хурсандии фарзандонашро барои онҳо орзу мекунам. бигзор ҳамавақт модарон сарбаланд бошанд. фаромӯш накунед ҳар рӯз модаротонро занг занед. Салом алейкум. Ба модаротон албатта занг занед ва пурсед ва гӯед ки самбои ТВ Екатеринбург шуморо ба рӯзи модарон табрик гуфта ба шумо умри дароз, сиҳатию саломатӣ орзу мекунам. бигзор ҳамавақт модарони шумо ҷовидон бошанд, ҷовидон монанд. ман будам Парвиз аз канали самбои ТВ Екатеринбург. шумо канали моро дастгирӣ кунед ки мо ҳар ҷашн тавонем модарони шуморо табрик кунем.